дар асоси қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид 10 август рӯзи варзишгарони тоҷикистон таҷлил карда мешавад. Ба ин муносибат дар шаҳри Турсунзода чорабинии тантанавӣ баргузор гардид ки дар рафти он варзишгарон дастовардҳои хешро дар самтҳои гуногуни варзиш ба маъраз гузошта раванди тамринҳоро пешкашии ҳозирин гардониданд. Айни замон дар ҳудуди шаҳри Турсунзода 199 иншооти варзишӣ мавҷуд мебошад ки аз ин теъдод 124 майдонча, 71 толор, 1 маҷмӯаи варзишӣ, 2 ҳавзи шиноварӣ ва 1 варзишгоҳи калон барои бозии футбол фаъолият намуда истоданд ки дар шароити хуб қарор доранд. бо мақсади тарғиби тарзи ҳаёти солим, оммавияти варзиш ва ҷалби бештари наврасону ҷавонон ба варзиш, ҳоло дар иншоотҳои болозикр садҳо нафар наврасону ҷавонони шаҳр дар риштаҳои гуногуни варзиш ба машқу тамрин ҷалб карда шуданд. ҳамзамон дар доираи корҳои созандагиву ободонӣ ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Турсунзода бунёди 31 иншооти варзишӣ ба нақша гирифта шудааст ки то имрӯз қисми бештари онҳо дар марказу деҳот сохта мавриди истифода қарор дода шудааст. ҳоло дар маҳаллаи якум 2 иншоот, дар деҳаи Батоши ҷамоати деҳоти Қаратоғ 1 иншоот ва дар маҳаллаи дуюми шаҳр сохтмони 4 майдонча ва 5 толори варзишӣ бо маром идома доранд. ман миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки ба мо чунин шароитҳоро фароҳам оварданд. мо кӯшиш менамоем ки парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро ба сатҳи байналмилалӣ боло бардорем. зимни баргузории чорабинӣ қайд карда шуд ки мураббиёни пуртаҷриба намудҳои варзиши сабук ва вазнин аз ҷумла волейбол, футбол, куштини миллӣ, қувваозмоиҳои танбатан, бокс, карате-до, таеквондо, шоҳмот, кикбоксинг, гӯштини ҷудо ва дигар риштаҳои варзишро ба шогирдонашон омӯзонида истодаанд. дастгириҳои давлатии соҳаи варзиш, фароҳам овардани шароити мусоид барои машқу тамрин ва сафарбарнамои варзишгарон ба мусобиқоти сатҳи гуногун замина гузошт ки давоми 6 моҳи сипаришудаи соли равон варзишгарони шаҳр дар 12 мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ва 7 мусобиқаи байналмилалӣ иштирок намуда сазовори 94 медали тилло, 63 медали нуқра ва 56 медали биринҷӣ гардиданд. дар идомаи чорабинии тантанавӣ як қатор дастпарварони мактабҳои варзишӣ, ғолибони мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ, байналмилалӣ ва собиқадорони соҳаи варзиш қадрдонӣ шуданд.